Шаҳрванди ҷумҳурии ишқам. Китоби сарнавишти маро бо савоби гуноҳ ишқхоҳ нигоштанд. Гувоҳномаи зодрӯзамро дар булури нигоҳ беиштибоҳ нигоштанд. Шӯъла дар санг, оҳ дар оҳанг, ранги берангӣ, ҳусни бемаргӣ, хуниву ҷонӣ, хокиву фонӣ, духти афсона, ҷовидона, озари озармоҳ, оташи оҳ, паёми меҳргон бар сада, шукуфае дар бадани боғи яхзада, сиришки рӯдбори хушк, зодаи барқи зимистон, хандаи гумгаштаи хуршеди сарди ошиқистон. Ман шаҳрванди ҷумҳурии ишқам. Шаҳрванди ҷумҳурие, ки оинаи адолаташро ғубор нест, оини пири фазлашро ҷаҳл оинадор нест, оинномаи меҳрашро ҳарфи сактадор нест, шуураш аз дурӯғи шиор заҳрдор нест, ҷаҳолаташ касофат накорад, нусраташ касофат наорад, шери ҷангали сиёсаташ рӯбаҳтабор нест, ёвари ҳақиқаташ ёва, довари адолаташ ҳуққабозу ришвахор нест. Ман шаҳрванди ҷумҳурии ишқам. Дар қаламрави орифонаи миллати ишқ дил қабила надорад, макр сила надорад, меҳр ҳила надорад, сафед сиёҳ нест, бегуноҳӣ гуноҳ нест. Барои дузду фоҳиша, барои фисқу фасод дар васиқаи дод чоҳ ҳаст, гоҳ нест, роҳ нест. Барои рӯсиёҳу рӯсапӣ варта ҳаст, дор ҳаст, ҷилвагоҳ нест. Ман шаҳрванди ҷумҳурии ишқам. Парчамам боли ҳафтранги шаҳпарак аст, нишонаи рамзам ахтари шабнам аст дар барги тоҷгул. Оҳанги суруди миллиамро офарида ҳазрати булбул. Таронаи миллии ман дар забони нигоҳи ман аст. Зи инқилоби дидаву дил, зи сӯзи набзи ишқхоҳи ман аст. Ман шаҳрванди ҷумҳурии ишқам. Меҳани ишқ додхоҳи ман аст, миллати ишқ такягоҳи ман аст, офтоб бӯсахоҳи ман аст, чашми ошиқ додгоҳи ман аст, ишқ, ишқ подшоҳи ман аст. Ман шаҳрванди ҷумҳурии ишқам.